салом дӯстони хубам, сархати рӯйдодҳост. манзуратон аз студияи радио зудӣ. маҷрӯҳ шудани 3 нафар дар ноҳияи Ванҷ бар асари сангрезӣ. тасмими бунёди метро дар душанбе, саргардонии муҷримони тоҷика пуштидари маркази сахр ва азмавзоест ки ба он имрӯз 7 март дахл мекунем. матолиберо ки 3 соат пас дар барномаи ахбор тақдиматон мешавад низ муаррифӣ хоҳем кард. дар хизматҳои гуногуни роҳҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон тарма фаромада резиши сангу сел сабт шудааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, бар асари резиши санг дар деҳоти Язғуломи ноҳияи Ванҷ 3 нафар аз кормандони шӯъбаҳои ноҳиявии ин кумита, вазорати корҳои дохилӣ ва вазорати нақлиёт маҷрӯҳ шуданд. айни замон корҳои тоза кардани роҳи мошингард идома дошта, роҳҳои Ванҷ Рӯшон, Шуғнон Хоруғ, Рӯшон Бартанг, Хоруғ Рошқалъа, Хоруғ Мурғоб ва Мурғоб Қулма барои ҳаракати мошинҳо муваққатан маҳдуд мебошанд. Кумита бори дигар аз сокинон даъват мекунад, ки дар ин рӯзҳо аз эҳтиёт кор бигиранд. мақомоти Украина мегӯянд 16 март Русия театри шаҳри Мариуполи ин кишварро, ки дар он садҳо фарди мулки паноҳ бурда буданд, тахриб карданд. умуман Мариупол дар муосираи нирӯҳои Русия қарор дошта, ҳазорҳо нафар наметавонанд аз ин шаҳри бандарӣ берун шаванд. муовини раиси ин шаҳр Серҳир Орлов иброз дошт, ки наздик ба 1200 нафар дар дохили театр буданд. феълан шумораи қурбониҳо маълум нест. достони кӯли Украина таъкид кардааст, ки бар асари оташи сарбозони Русия 10 нафаре, ки дар шаҳри Чернигив дар навбати ном буданд, ба қатл расиданд. ба қавли раиси шаҳри Киев Виталий Кличко, оташи нирӯҳои Русия ба чанд бинои истиқомати ин шаҳр исобат кард. дирӯз барои аввалин бор президенти Амрико Ҷо Байден бо ишора ба таҷовузи Русия ба хоки Украина президенти Русия Владимир Путинро ҷинояткори ҳарбӣ унвон дод. сухангӯи Кремл Дмитрий Песков суханони Байденро ғайри қобили қабул ва нобахшиданӣ номид. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. масъулини намояндагии ширкати Сибир мегӯянд, аз фарду 18 март баъзе парвозҳои худро миёни Тоҷикистону Русия дубора барқарор мекунанд. аммо ҳоло дақиқ нест, ки парвозҳои ин ширкат дубора кай ба ҳолатҳои муқаррарӣ медароянд. то аввали моҳи март ширкати Сибир ҳафтаи миёни Тоҷикистону Русия 18 то 20 парвоз анҷом медод. аммо рӯзи 4 март ин ширкати русӣ парвозҳои байналмилалии худро ба чанд кишвар, аз ҷумла Тоҷикистон, қатъ кард. садҳо мусофирони ин ширкат дар Тоҷикистон дар ҳолати ногувор қарор доранд. тафсилотро бинандагони азиз дар барномаи ахбор мунтазир бошед. афзоиши таваррум дар Тоҷикистон дар 2 моҳи аввали соли ҷорӣ 0.7% ташкил дода ва нархи маводи ғизоӣ 1% баланд рафтааст. бино ба маълумоти оҷонсии омур, дар ин муддат қимати сабзавот, шир, маҳсулоти гӯштӣ ва меваҷот афзуд. аз моҳи март бошад нархи орду равған ва шакар якбора гарон гардид. масъулони бозорҳо хушбинанд, ки бо ташкили ярмаркаҳо метавонанд муштариёнро бо маҳсулоти нисбатан арзон таъмин кунанд, вале сокинон аз афзоиши нархҳо изҳори нигаронӣ намуда мехоҳанд дар ин самт чораҳои фаврӣ андешида шавад. шакар 8 сомон буд, ҳоли 12 сомон. орд 340-350 сомон харидем. ҳама чи нархаш бо 2 баробар 3 баробар бо қимат шудага. равған 4 рӯз пеш 97 буд, ҳоли 115-120. дӯстони гиромӣ, баъди 3 соат дар барномаи ахбори озодӣ ҳамкорони мо оиди нархҳои маводи аввалияи ғизоӣ дар бозорҳои Душанбе бароятон гузоришро пешниҳод мекунанд. зимнан рӯзҳои ахир тавассути саҳифаҳои радиои озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз корбарон ба дасти мо наворҳои навбатпоии тӯлонии муҳоҷирон дар маркази сахр ва барои дарёфти патент ва ё дуруст кардани дигар ҳуҷҷатҳои будубош мерасанд. дар ин наворҳо дида мешавад, ки чӣ гуна муҳоҷирон дар зери барфу борон ва ҳатто дар рӯзҳои истироҳатӣ субҳи худро пушти дари ин марказ шом мекунанд. ҳамчунин дағалгуфтории кормандони пулис нисбати онҳо ба мушоҳида мерасад.
مهاجران پیوسته از نقض حقوقشان در روسیه شکایت میبرند. سازمان‌های دفاع از حقوق مهاجران میگویند در این کشور از فعالیت مهاجران و پول پتنت آنها فایده بزرگ به دست میآورند، ولی شرایط درست کار را برایشان فراهم نمیکنند. در دوشنبه مترو می‌سازند. با این هدف میانی وزارت نقلیات تاجیکستان و شرکت ملی روی آهن کره هفته جاری یادداشت تفاهم به امضا رسیده است. طبق نقشه گنرالی پایتخت ساختمان مترو سال 2025 آغاز یافته، اولین خطش باید سال 2040 به کار درآید. نشر خبری بنیاد مترو در شبکه‌های اجتماعی موج واکنش‌ها را به بار آورد. برخی اگر از این اقدام جانبداری کرده باشند، تعدادی میگویند مقامات تاجیک را میباید اول راه‌های بیشمار ولنگا را تعمیر کنند و سپس در فکر مترو سازی شوند. بعضی‌ها حتی مقال بزرگ نمور بهار میآید را به خاطر آوردند. شما بینندگان عزیز درباره این تصمیم چی نظر دارید؟ زیر همین نوار و یا در صفحه‌های اجتماعی رادیو آزادی نویسید. چون همیشه در این قسمت برنامه از قرب اسرار خارجی در تاجیکستان برایتان معلومات میدیم. امروز 17 مارس در وبسایت بانک ملی 1000 روبل روسی 119 سومانی نشان داده شده است. قرب دلار به تغییر باقی مانده، $1 13 سومانی و €1 14 سومانی و 30 درهم میباشد مثل دیروز. دوستان عزیز، نشر سرخط رویدادها را پایان میبرم. در پیش برنامه اخبار آزادی داریم که ساعت 17 با وقت دوشنبه و 15 با وقت مسکو پخش می شود. ملاقات بعدی من با شما آنجا خواهد بود. خیر خوش نمیکنم.